Гуфтам худоё чӣ гуна оғоз кунам? Гуфт ба номи ман. Гуфтам худоё чӣ гуна ором гирам? Гуфт ба ёди ман. Гуфтам худоё хеле танҳоям. Гуфт танҳотар аз ман. Гуфтам худоё ҳеҷ кас канорам намондааст. Гуфт ба ҷуз ман. Гуфтам худоё аз баъзеҳо дилгирам. Гуфт ҳатто аз ман. Гуфтам худоё қалбам холист. Гуфт пур кун аз ишқи ман. Гуфтам дасти ниёз дорам. Гуфт бигир дасти ман. Гуфтам бо ин ҳама мушкил чӣ кунам? Гуфт таваккал кун ба ман. Гуфтам эҳсос мекунам хело аз ту дурам. Гуфт не, наздиктарин ба ту ман. Гуфтам барои орзуҳоям чӣ кунам? Гуфт талош кун бо умеди ман. Гуфтам чӣ гуна аз ин дунё дил биканаму биравам? Гуфт ба умеди дидори ман. Гуфтам худоё чаро ин қадар мегӯйӣ ман? Гуфт чун ман аз ту ҳастаму ту аз ман.